қабл аз оғози дидори дастаҳои Регар Тадази Тоҷикистон ва аҳали Туркманистон дар толори матбуотии варзишгоҳи марказии шаҳри Турсунзода нишасти хабарӣ доир гардид. Ба саволҳои намояндагони васоити ахбори омма сараввал сармураббии тими аҳал Велосахед Овезов ва бозингари ин тим Элман Тагаев посух доданд. Ба иттилои Велосахед Овезов, сармураббии дастаи аҳал, онҳо тими Регар Тадазро хуб омӯхтанд ва медонанд барои ба натиҷаи назаррас расидан чӣ корҳоро анҷом диҳанд. Дар гузашта низ дастаи аҳал бо чандин тимҳои кишвари мо дар мусобиқаҳои гуногун бозӣ кардааст ва аз футболи тоҷик ба хубӣ ошност. Агарчи дастаи Регар Тадаз бисёр як тими пурқуввати Тоҷикистон аст ва таърихи бисёр рангин дорад, мо танҳо барои пирӯзӣ талош мекунем ва умед дорем ки ба ин мақсади хеш ноил мегардем. Бозигари дастаи аҳал дар навбати хеш иброз дошт ки воқеан мо бо ҳарифи пурқувват рӯбарӯ мешавем. Ин тим дар ҳайати хеш бозигарони дохилӣ ва легионерҳои пурқувват дорад ва ин кори моро мушкилтар месозад. Тамоми бозигарони мо дар ҳолати хуби ҷисмониву равонӣ қарор доранд ва барои расидан ба мақсади хеш тамоми қувваамонро ба харҷ хоҳем дод. дар нишасти хабарӣ қабл аз бозии марҳилаи интихобии Лигаи Қаҳрамонҳои Дуи Осиё аз ҷониби тими Регар Тадази Тоҷикистон сармураббии ин тим мутахассиси ватанӣ Алишер Тухтаев ва бозигари даста Шерзод Маҳмадиев ширкат намуданд. Ин бозӣ барои мо аҳамияти бузург дорад. Мо омодаем ва ҳама ҷиҳатро барои натиҷаи мусбат фароҳам овардаем. Ба рақиб эҳтиром дорем. Онҳо дастаи хуб ва бо таҷриба ҳастанд. Бояд инро ҷиддӣ гирифт. ҳолати ҷисмонӣ ва рӯҳии футболбозон хуб аст. Мо нақша ва тактикаи худро дорем. Интизорем ки бозӣ бисёр сахт ва мураккаб мешавад, аммо ба нақша ва кору талошҳои худ бовар дорем, иброз дошт Алишер Тухтаев, сармураббии бошгоҳи Регар Тадази Тоҷикистон дар нишасти хабарӣ қабл аз вохӯрӣ. Шерзод Маҳмадиев, яке аз бозигарони муваффақи Регар Тадаз, дар навбати хеш иқрор омад ки то ин марҳила расидан худ ин шарафи бузург аст, аммо ҳадафи мо инро ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ мебошад ки мо пурра ба ин кор омодаем. Чун дар майдони худ бозӣ мекунем, тамоми мухлисон моро дастгирӣ мекунанд ки ин ба мо қувва ва нерӯи иловагӣ мебахшад. инчунин дастаҳо тамринҳои расмии хешро қабл аз оғози бозӣ доир карданд. Сараввал ҷиҳати баргузории омодагии ниҳоӣ тими аҳали Туркманистон вориди варзишгоҳи марказии шаҳри Турсунзода гардид. ҳайати аҳал пурра аз бозигарони дохилӣ таркиб ёфтааст. Чанде қабл се бозигари асосии ҳайати ин тимро тарк карданд ва истиҳоди мураббиён ба ҷои онҳо бозигарони нав ва бо таҷрибаро даъват карданд. Дастаи аҳал яке аз серҷоизатарин тимҳои Туркманистон дониста мешавад. дар гузашта аҳал бо тимҳои Тоҷикистон аз он ҷумла бо дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё рақобат намудааст. инчунин дастаи Регар Тадаз низ тамринҳои охири хешро ҷиҳати баргузории бозии марҳилаи интихобии Лигаи Қаҳрамонҳои Дуи Осиё дар баробари тими аҳали Туркманистон баргузор намуд. қаҳрамони ҳафткаратаи Тоҷикистон дастаи Регар Тадаз баъди солҳои тӯлонии дигарбора имкон пайдо намуд то ба мусобиқаҳои сатҳи қоравӣ роҳ ёбад. Регар Тадаз пас аз оне ки дар мавсими гузашта барандаи ҷоми Тоҷикистон гардид, ҳаққи иштирок дар марҳилаи интихобии Лигаи Қаҳрамонҳои Дуи Осиёро пайдо намуд. ин дуввумин ширкати Регар Тадаз дар ин мусобиқаи бонуфузи қитъавист. соли 2013 замоне ки Лигаи Қаҳрамонҳои Дуи Осиё ҳанӯз ҳамчун ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё баргузор мешуд, даста дар марҳилаи гурӯҳӣ ширкат кард, аммо натавонист ба плей-офф роҳ ёбад. бо вуҷуди ин Регар Тадаз дар мусобиқаҳои сатҳи қоравӣ собиқаи назаррас дорад. 3 маротиба барандаи ҷоми президенти Конфедератсияи футболи Осиё шудааст. қаҳрамони ҳафткаратаи Тоҷикистон имсол бо ҷиддияти зиёд омодагӣ дидааст. ғайр аз навсозии куллии варзишгоҳ, ҳайати даста бо ҷалби як қатор аз бозигарони нав пурқувват гардид. Сармураббӣ Алишер Тухтаев ҳангоми фаъолият дар дастаи Истиқлол таҷрибаи бозиҳои сатҳи баландро дорад ва метавонад дар роҳи ба муваффақият расидани Регар Тадаз
кӯмак намояд. Яке аз ҳимоятгарони Регард Ҳадас, легионери ганнагӣ Усмон Қосим, ки қаблан ҷароҳат гирифта буд, дирӯз ба тамринҳои асосии даста баргашт. Дигар бозигарони даста аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва равонӣ комилан дар ҳолати хуб қарор доранд. Лозим ба ёдоварист, ки дидори дастаҳои Регард Ҳадази Тоҷикистон ва аҳали Туркманистон дар доираи бозиҳои марҳилаи интихобии Лигаи Қаҳрамонҳои Дуи Осиё санаи 13 август дар варзишгоҳи марказии шаҳри Турсумзода доир гардида, соати 17 ба вақти маҳаллӣ оғоз меёбад.